дашно метен ман ку барои манфиати худтон гап мезанам. Ине ки аэропорти Домодедово мегзарад, вақте ки ҷое ки ручноя мемонанд фарқ надорад уҷада 1 килоя 2 килоя 3,5 бутек. вақте ки шумо авиакассада билета мефурӯшед чӣ ба гап намезананд ки 3,5 рублетона мегиранд барои ручной. Ручной 1 кило мебурояд 2 кило мебурояд. Асос вақте ки гуфтагианд ки 20 кило бори багаж 5 кило ручной ё ки 10 кило ручной. Ручной 1 кило ам бурояд 3,5 та бутем мегуфтад. Салом дӯстони азиз, бозам хуш омадед ба канали омӯзиши YouTube. Бародаро, вақте ки ман навор мекунам, гап мезанам, бародаро, чӣ ба бисёриётон ақурат дашно метен. Ман ку барои манфиати худтон гап мезанам. Ина имрӯз ман масалан як видеоро тамошо кардам. Бародар вақте ки аэропорти Домодедово мегзарад, вақте ки ҷое ки ручноя мемонанд фарқ надорад уҷада 1 килоя 2 килоя 3,5 бутек гуфтестай. Ина бовар накунед, оз пас мемонам, просто иҷада музика мондагия барои авторски нақапа гуфтам, ман шумо да пас мемонам, гӯш кунед. мега ки вақте ки шумо авиакассада билета мефурӯшед чӣ ба гап намезананд ки 3,5 рублетона мегиранд барои ручной. Ручной 1 кило мебурояд 2 кило мебурояд. Асос вақте ки гуфтагианд ки 20 кило бори багаж 5 кило ручной ё ки 10 кило ручной. Ручной 1 кило ам бурояд 3,5 та бутем мегуфтад, 10 кило ам бурояд 3,5 та бутем мегуфтад. Маҷбур мегирифтад ҳамин пула. ин чи қонуни нава чия? баъд мехти пула мети, баъд занг мезанад мепурсед, мегӯяд ин хайи қонуни нав буромада ба ҳамин тема маҳкам. Хелда мешавад ку мардум инҷа масалан яхелш сарбандук меравад қарз када. У дига пул надорад, хоб мекунад ки аму то пеш аэропорт растам мо блакбар хош ки меравад, усша ки бо 3,5 та дига бутем мегаша. Ина гӯш кунед, бовар накунед. ина дидем бародаро, мега ки нав буромадага бахшиш бародаро намемонам вай. Олбе агар ки без вайша дошта бошам, бе музикаш боша мемонам то. Барои ки вақти музика боша каналда зарар дорад. Ҳозир мебинем. Агар боша мемонем то. гӯш кунед. мега ки кадоме да аэропорти Домодедово билет мегирад, хубаш нагирен, мега ки азоби саг айда уҷа. гӯш кунед чӣ мега. бародар мега ки вақти багажа меспори миёе ки ручное ку пограничнира бояд бигзари дури туғора либосота меру ку ана муҷада мега ручноята мебинанд бухоҳӣ нахоҳӣ 3,5 рубле бите. И да ягон ҷои қонун насудагӣ нестай ку ба вақте ки мегзари занг мезани меган инав буромадагиай. барои мо мега ки хубаш аэропорти Домодедово нагирен. шояд ин кор да аэропорти Домодедово бошад, да дигарош не. барои мо аэропорти Домодедово мега билет нагирен хубаш. 2 кило бори ручной ам дошта боши 3,5 мети мегзари. ина хай худтон фикр кунед бародаро. 10 кило 20 кило борта да багаж меспори, миёид да даст 2 килояй, ним килояй ручной. мебинанд ручнойта 3,5 бите меган. и да ҷо тухри мегирад. мақсади гап ки шахсоне ки авиакасса мефурӯшен, билетона мефурӯшен, ҳамира уташдид кунед, пешаки мардум да бифаҳмонед ки 3,5 рублетона мегиранд. ҳамира буген агар шумо гунаҳгор нашавед. барои ки шумо дар вақташ гуфтед ки ака билети мо немиқа места, немиқа багаж, немиқа чиз, ба 3,5 дар вақти погранична гузаштанда 3,5 мети барои ручной клад. ҳамира бифаҳмонед, облакмар шуморо чизи масалан гунаҳгор намекунад. ани вақти намеген, ба вақти ваё мегзаранд 3,5 тара метан, ба зангтон мезананд, мегӯянд ки ака чӣ ба хеле, баъд шумо дар ҷавоб гуфтед ки ин қонуни нав буромада. ин бача худаш мега, ман пеш худам придумат намекунам. ҳозир бо мемонем ягон ҷои дигаша. 23 kilo bagaj
ана 23 кило мега багаж 10 кило ручной 20 кило багажа споридай 5 кило дига да даст шай 2 кило дига да даст шай 3.5 табите бародаро ин кор тоғри неста яъне ҳамира уташтид ки аввал бадам ред ёки бародаро накунед ручной дастонда барое ки дидин баъд непонятно иш мега ки қонуна бромада иш мега намедонам 3.5 табите баъд чикор мекунем агарам 3.5 дига бобити агар билета 10,000 бигири 13,5 меғалта агар билета 15,000 бигири 8.5 тад меғалта билета 20,000 бигири 23,500 меғалта ин ярои коркини навай бародаро дар гапои ман хафа нашавед ман чизе ки аз интернет мекунам информация барои мардуми хумон пешниҳод мекунем ки эҳтиёҷ наим хеле кор бародаро як чиз дигара ногуфта намонам ки агар ки шахсе ки мехоҳад блогерӣ кунад мехоҳад ки канали ютуб дошта боша рақамҳои ма дар рӯи экрана занг бизанед бародаро каналҳои мо ай 500 подписчик сар мешавад то 80,000 подписчикро дорам дар фурӯш занг бизанед суҳбат мекунем ҳозир ҳамаша аксия кардагим яъне нархҳои арзон қатӣ метем тун хонаободу сарбаланд бошед.